насиҳати боарзиш аз паомбар с са ҳар касе ки амрҳои паомбар л всамро иҷро бикунад албатта ӯ тамоми некӯҳоро ба даст овардааст ва ба васиятҳояш амал кунад аз ҷумлаи он васиятҳо бар ту бод ки ин корро тарк кунӣ ва ишора ба забонашон карданд яъне суханҳои ҳаромро тарк бикун ба мисли суханҳое ки дар он ширк ба аллоҳ таъоло аст ва дурӯғ ва шаҳодати зурм ва ба алло таоло дуруғ бастанд ва ғайра аз ҳалоккунандаҳо ба мисли ғайбат суханчинӣ ҳақорату дашном пас бояд ҳама суханҳои беҳуда ва пӯҷро тарк кунем сухане накунем магар он ки он хайр бошад ва имрӯзҳо дар ин олами мо агар ту котиб астӣ пас қаламатро нигаҳ дор магар дар кори хайр зеро қалам яке аз ду забон аст ва дар олами шабакаҳои иҷтимоӣ ангушти дасти худро нигаҳ дор магар дар кори хайр